Салом, барномаи ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон аз Радиои Озодӣ аст ва ман Хиромон Бақозода. Имрӯз 14 феврали соли 2022. Сархати барнома аз ин қарор аст. Дар рӯзи таҷлил аз иди ошиқон дар Тоҷикистон аз хушунати хонаводагӣ изҳори нигаронӣ шуд. Омори ниҳодҳои давлатӣ аз ҳам фарқ дорад. Ки нисбати соли гузашта 114 нафар зиёд мебошад. Толибон гуфтанд, ки Амрико пули мардуми Афғонистонро аз худ мекунад. Коршиносон мегӯянд, иддаои Толибон дурӯягии маҳз аст. Дар Кӯлоб бинои як собиқ ҷамоати деҳот ба коми оташ рафт. Таҳқиқи ҳодиса шурӯъ шудааст. Намедонам, чӣ воқеа, чӣ шида, намедонам, бо ҳама сӯхтагие. Мақомоти умури занон ва оила дар Тоҷикистон бо такя ба омори расмӣ мегӯянд, ки дар ин кишвар соли 2021 ҳодисаҳои хушунат ва бадрафторӣ дар оилаҳо кам шудааст. Агар хабари коҳиши чунин ҳодисаҳо дар оила дар умум хуб бошад, бархе журналистон аз он тааҷҷуб карданд, ки омори пешниҳодкардаи Кумитаи кор бо занон бо он чӣ ки дар гузориши расмии онҳо зикр шудааст, мутобиқат намекунад. Оё воқеан ҳам хушунат дар Тоҷикистон камтар шудааст? Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло гузориш медиҳанд. Раиси Кумитаи кор бо занон ва оилаи Тоҷикистон ба нақл аз омори Вазорати умури дохилии Тоҷикистон гуфт, ки дар кишвар зӯроварӣ дар хонаводаҳо коҳиш ёфтааст. Дар варақаи иттилоотии кумита, ки онро раиси ин ниҳод дар ҳузури хабарнигорон хонд, навишта шудааст, ки Вазорати корҳои дохила дар соли 2021 ҷамъан 3485 шикоят аз хушунати хонаводагиро санҷид, ки назар ба соли пешаш 176 ҳолат камтар будааст. Вале пурсишу посухҳо нишон дод, ки дар ин маврид омори дигаре низ мавҷуд аст. Оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила 954 нафар аст, ки нисбати соли гузашта 114 нафар зиёд мебошад. Яъне оморе, ки мо мебарем, ва оморе, ки Вазорати корҳои дохилӣ мебарад. Аз раиси Кумитаи кор бо занон пурсида шуд, ки чаро дар мавриди хушунати хонаводагӣ ду навъ омор вуҷуд дорад ва билохира бояд як таҳлиле бошад, ки бозгӯкунандаи вазъ бошад. Он нафароне, ки ба шӯъбаи корҳои дохилӣ муроҷиат намекунанд, онҳо ба марказҳои иттилоотӣ машваратӣ назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ муроҷиат мекунанд. Омори мо дигар аст, омори ваё дигар аст. Кумитаи кор бо занон барои таҳияи омори ягонаи зӯроварӣ дар хонаводаҳо бо дигар идораҳо ҳамкорӣ дорад, вале маълум нест, ки ин масъала кай ҳал хоҳад шуд. Дар ҳоле ки бархе кишварҳои дигар аз афзоиши хушунати хонаводагӣ дар давраи пандемияи COVID-19 садо баланд намуданд, раҳбарияти Кумитаи кор бо занон мегӯянд, дар замони пандемия баръакс тамоми оморҳои манфӣ, аз ҷумла зӯроварӣ, кам шудааст. Аммо коршиносон бар инанд, ки хушунат дар Тоҷикистон кам нашудааст ва коҳиш ёфтани он ба омилҳои мухталиф бастагӣ дорад, ки мақомот бояд сари ҳалли онҳо кор кунанд. Ҳанӯз шумораи занҳое, ки ба хушунати хонаводагӣ гирифторанд, зиёд аст ва онҳо ҳамаи зулмро тоқат карда, бо ҳамон золим зиндагӣ мекунанд. Инҷо ман мехоҳам як чиро қайд кунам, то маро дуруст дарк кунанд. Мо шоҳиди муҳоҷират ҳастем, яъне мардҳо пайи дарёфти маблағ ба Русия муҳоҷират мераванд, занҳояшон дар хона танҳо мемонанд. Баъзе аз нафароне, ки ба ман муроҷиат мекунанд, бештар аз хушунати хуштоман ва хоҳарҳои шавҳарашон шикоят мекунанд. Баъзеҳо аз ҷониби хусур ҳам хушунат мебинанд. Свекрови и со стороны сестер мужа. Солҳои охир шикоятҳо аз хушунати хонаводагӣ, аз ҷумла дар миёни оилаҳои ҷавон, бештар садо медиҳад ва талоқ афзоиш ёфтааст. Намояндагони баъзе созмонҳои иҷтимоӣ мегӯянд, як сабаби мушкили ҷуфтҳои ҷавон созиш накардани келуну хуштоман аст ва гоҳе ба хушунату куштор меанҷомад. Хонаводаҳои ҷавон аксаран ба зиндагии мустақилона ва озод аз назорати волидон бартарӣ медиҳанд, аммо бекорӣ ва шароити баъди иқтисодӣ ба онҳо имкон намедиҳад, ки зуд соҳиби хона шаванду зиндагии комилан мустақилонаро пеш баранд. Вале рӯзи 14 феврал мисли бисёр кишварҳои дигар барои бархе гурӯҳҳои духтарону занони тоҷик ид буд. Иди ошиқон, ки дар Аврупову Ғарб бо номи рӯзи Валентин маъруф аст, аз ҷониби бархе ҷавонҳо дар Тоҷикистон таҷлил мешавад. Дар ин рӯз бештар бозори дуконҳои гулу тӯҳфафурӯшиҳо гарм аст. Вале дар ҷомеаи Тоҷикистон назарҳои комилан мухолифи таҷлили иди ошиқон ҳам вуҷуд дорад. Гузориши Нигораи Фазлиддин дар бораи иди Валентин дар шаҳру манотиқи мухталифи Тоҷикистон. Гулфурӯшон имрӯз серкоранд, молашон серхаридор. Ҷавонон барои дӯстдоштаҳои худ гулу тӯҳфа мехаранд. Бо вуҷуди мухолифатҳо, рӯзи ошиқон ё Valentine Day 14 феврал дар Тоҷикистон ҳам мисли кишварҳои дигар муд шудааст. Дар ин рӯзҳо ҳама ҷавонписарон ибрози муҳаббат мекунанд ба дӯстдоштаашон, ягон ҳадя, ягон дастагул мебаранд, тақдим мекунанд. Шукри Худо, ман оиладор ҳастам ва чуноне ки дар ин рӯзҳои хубу хотирмон ва як тӯҳфае омода кардам, ки тақдими хонуми худам мекунам. Зиддият ба ин ид ҳам мисли солҳои пеш боқӣ мондааст. Мухолифон мегӯянд, ин ҷашн ҷузъи фарҳанги бегона аст. Ман фикр мекунам, ки ин ҷашн ҷашни мо нест, чун аим номаш маълум ай Валентин. Ин чиз ягон хулосаи аниқ надорад. Мақсад ози и ошиқо гуфтаги, ошиқо яъне ки ду кас нағз мебина якдигарша ва ё на никоҳи расмӣ может дошта бошанд, на ЗАГС дошта бошанд, на дигар чиз. Может, уҷа ягон корҳои хилофи қонун шава, хилофи адаб шава. Бархеи дигар мегӯянд, ки ошиқӣ санаву сарҳаду фарҳанг надорад ва ин рӯз танҳо рӯзи ошиқон нест. Қайд кардани рӯзи ошиқон яъне маънии онро надорад, ки мақсад ана рӯзи ошиқон мо ҳама дасти ба даст дар боғ сайр кунем. Дар зиндагӣ, дар кор, дар фаъолият, дар ҳама паҳлӯҳои ҷодаи ҳаёт мо бояд ишқа истифода барем. Аз 14 феврал ҳамчун рӯзи ошиқон на танҳо дар шаҳри Душанбе, балки дар минтақаҳои Тоҷикистон низ ёд мекунанд. Рӯзи ошиқон дар хирс меравад, хирс мегиранд, гулҳо гул мегиранд. Акмо ҷашн намегирем, рости гапоне ки ошиқа ҷавоно ҷашн мегиранд, ҷавоно. Рӯзи ҳамун ошиқона. Рӯзи 14 феврал, рӯзи ошиқон, шавҳарам ҳар ами 14-да табрик мекунад. Не, намегирам. Барои чӣ? Барои ки касе нест, ки ман ҳамун рӯза ҷашн гирифтан дорам. Аслан ин рӯз рӯзи муқаррарӣ аст аз нигоҳи ман, лекин ман як байти худро инҷо барои шумо мегӯям. Аз ин рӯзи Валентина агарчанде ки безорам, вале ман бе ҳамин рӯзам шуморо дӯст медорам. Таърихчаи рӯзи ошиқон ба давраҳои аввали масеҳият бармегардад ва ба номи роҳиби насронӣ Валентини Муқаддас пайвандӣ дорад, ки бо фармони императори Рим Клавдий Ду барои даъвати динӣ дар байни ҷавонон ба қатл маҳкум шуд. Рӯзи қатли ӯ 14 феврал дертар аз тарафи калисои масеҳӣ қонунӣ гардид. Бо гузашти солҳо саргузашти Валентин ба устураи ишқ табдил ёфт. Бинобар яке аз ривоятҳо, император Клавдий Ду намехост сарбозонаш оиладор шаванд, зеро он гоҳ хуб нахоҳанд ҷангид ва Валентин баръакс ба ошиқон дилсӯзӣ мекарду пинҳонӣ издивоҷи онҳоро созмон медод. Толибон ва хонаводаҳои қурбониёни ҳамлаҳои террористии 11 сентябри соли 2001 дар Амрико қарори раис ҷумҳур Ҷо Байденро танқид карданд, ки амр додааст 7 миллиард доллар захираҳои пулии Афғонистон ду тақсим карда шавад. Қарор ин шуд, ки нисферо барои кӯмак ба мардуми муҳтоҷ дар ин кишвар сарф кунанд ва нисфи дигар барои пардохти ҷуброни молӣ ба оилаҳои онҳое ки пардохта шавад, ки азизонашонро дар ҳамлаҳои хунини соли 2001 аз даст доданд. Ҷузъиёти бештар дар гузориши Садои Амрико, ки ҳамкорам Тоҳири Сафар тақдим мекунад. Мардуми муҳтоҷ мунтазири чанд пораи нон. Вазъи нобасомони башарии Афғонистон баъди омадани Толибон ба қудрат дар моҳи август ва қатъи кӯмакҳои башариву дастнорас кардани пулҳои Афғонистон дар хориҷ бадтар шуд. Бехи дига вазъиятам хароб аст. Пеш аз хубам як луқма нон ма нав чиз меёфтам, ин мушоварам ки неми амал шуд, дига бехи зиндагии ма хароб шуд. То ҳадде шуд ки гуфт духтарак ма мебарам мефурӯшам. Ма гирён нола кардам, гуфтам не, аз ман дига чӣ монда ғайри Худованд, ин муштакакоем. Дига ёрам бар бифурӯш, ба ман зиндагӣ чӣ ба дард мехӯрад. Ҷо Байден, раиси ҷумҳури Амрико, ҳафтаи гузашта қарореро имзо кард, ки иҷоза медиҳад нисфи аз 7 миллиард доллари пулҳои Бонки Миллии Афғонистон барои кӯмакҳои башарӣ харҷ шавад. Нисфи дигари пулро дар Амрико барои ҷуброни эҳтимолӣ ба оилаҳои қурбониёни ҳамлаҳои 11 сентябр нигаҳ медоранд. Толибон, ки он замон Афғонистонро дар даст доштанд, Усома бин Лоден тарҳрези ҳамлаҳоро пинҳон мекарданд. Як мақоми расмии Иёлоти Муттаҳида ба Садои Амрико гуфт, 3,5 миллиард доллар то замони баррасии парвандаҳои даъвогарони ҷуброн дастнорас мемонад. Ин пули мардуми Афғонистон аст, на пули Толибон. Дастнорас кардани онҳо ва тақсими пул бар асоси муҳосиботи дохилӣ дар бораи нақши Амрико дар расидагӣ ба вазъи башарӣ ва буҳрони иқтисодӣ дар Афғонистон ба мардуми инҷо паёми нодурусте мерасонад. Толибон ҳам қарорро танқид карданд. Муҳаммад Наим, сухангӯи Толибон, дар Твиттер навишт, ки дуздидани пулҳои мардуми афғон, ки Амрико дастнорас кардааст, поинтарин сатҳи ахлоқиву инсонии Амрикоро нишон медиҳад. Толибон, ки ҳукуматро бо зур гирифтанд, ҳеҷ ҳаққи суҳбат дар бораи арзишҳои ахлоқиро надоранд, мегӯяд Ҳусейн Ҳаққонӣ, мудири бахши Осиёи Ҷанубиву Марказӣ дар пажӯҳишгоҳи Ҳадсон. Онҳо саъй доранд пулеро бигиранд, ки ҳеҷ ҳаққе барои он надоранд. Ин пулҳо дар замони Ҷумҳурии Афғонистон ҷамъ шуданд, ки Толибон доимо бо он меҷангиданд. Толибон ҳеҷ гоҳ ирсоли кӯмакҳои башарӣ ба Ҷумҳурии Афғонистонро хуш надоштанд. Барои ҳамин гуфтани он, ки ин пули мардуми афғон аст, дурӯягист. Бред Иглсон, писари яке аз қурбониёни ҳамлаҳои 11 сентябр, мегӯяд бисёре аз оилаҳои қурбониён харҷи пулҳои дастнорасшуда барои мардуми Афғонистонро тарафдорӣ мекунанд. Аммо ба қавли ӯ, ба ихтиёри додгоҳ гузоштани ҳаққи тақсими ҷуброн сабаби даъво байни оилаҳо мешавад ва нодурусту нодилона аст. Ҳоло маълум нест, ҳукумати Байден чӣ гуна 3,5 миллиард долларро барои кӯмакҳои башарӣ дар Афғонистон харҷ мекунад. Дар шаҳри Кӯлоб сабабҳои сӯхтор дар як бинои собиқи ҷамоати деҳотро таҳқиқ мекунанд. Ин бино, ки макони иҷораи оилаи Қурбоновҳо будааст, шаби ҷумъаи гузашта ба коми оташ рафт. Аз аҳли оила касе дар хона набуд, аз ин рӯ нафари осеб надид, вале тамоми чизу чораи оила нобуд шуд. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. Шаби 10 ва 11 феврал бинои собиқ ҷамоати деҳоти Кӯлоб ба коми оташ рафтааст. Сокинони он осеб надидаанд, чун ҳангоми сӯхтор дар хона набудаанд, вале ҳама чизу чораи онҳо нобуд гаштааст. Дар ин хона Оишамо Қурбонова ва аҳли хонаводааш иҷора менишастаанд. Ин дару тиреза ҳам боқимондаҳои сӯхторанд. Кӯдакони Оишамо мехоҳанд бубинанд, ки чизе эмин мондааст. Ба гуфтаи шаҳрдори Кӯлоб, хадамоти оташнишонӣ сабаби сӯхторро таҳқиқ мекунад. Оишамо низ мехоҳад сабабро фаҳмад. Намояндаи шаҳрдорӣ гуфт, осеби сӯхтор ҳоло шумурда мешавад. Ба хонаводаи осебдида низ ваъдаи кӯмак шудааст. Ходимони оташнишонӣ ҳоло ба натиҷае нарасидаанд, вале мегӯянд бештари сӯхторҳо аз беназорат мондани асбобҳои гармидиҳӣ ё барқӣ рӯй медиҳад. Дар ин ҳолат низ эҳтимоли оташзанӣ қасдона баррасӣ намешавад. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Додгоҳи ҳакамии варзишӣ дархости Кумитаи байналмилалии олимпӣ ва Оҷонсии ҷаҳонии зидди допингиро қонеъ накард ва бо ин ба Комила Валиева, раққосаи рӯи ях аз Русия, иҷоза доданд, ки дар мусобиқаҳо иштирок кунад. Рақобати инфиродии раққосони рӯи ях дар Олимпиада аз 15 феврал шурӯъ мешавад. Кумитаи байналмилалии олимпӣ ва Оҷонсии ҷаҳонии зидди допингӣ дар аризаи худ ба додгоҳ гуфтанд, ки озмоиши тиббӣ вуҷуди як маводи тиббии манъшуда дар хуни варзишгари русро ҳанӯз пеш аз шурӯъи бозиҳои олимпии Пекин ошкор кардааст. Ва тафсилоти ин хабару гузоришҳои дигар аз сомонаи озодӣ.орг ва ҳам шабакаҳои иҷтимоии мо дар Фейсбук, Одноклассники ва Твиттер пайдо мешавад.